Бездор кади қати додарат, қати янгат, қати очат. Гапота дониста гап за. Ма падар ма ҳеҷ вақт барои дороиш, барои пулу молаш, барои хонаву дараш, барои мошин, барои дигар чизо намехостам. Ма падар занак тинҷиай, ба хайрай, хавотирам кард. Тез биё, тез биё, тез биё, гапи муҳимай, гапи муҳимай. Ман ҳама кор ма партофтам, омадам. Ба хайрай, занак. Мардакҷон, як харидори соз ёфтагиём. Хонаи падарта мефурӯшем. Суми соз дошта, ним сумша ба модарат медиҳем, ним сумша ба хидмона мегирем, зиндагино соз мезгаронем. Ина келини ҳамсоя 2 моҳ шидаи зиндагишона, 2 моҳ шидаи тӯйшона, ина Дубай рафтай, кайфу сафо када гаштай. Занак, ту худат нағз медонӣ, ки дар хонаи падарам модарам зиндагӣ мекунад, додарам зиндагӣ мекунад қади занаш. И ҳеҷ имкони фурӯхтан надорад, занак. Бездор кади қати додарат, қати янгат, қати очат. Хонара мефурӯшем, гуфтем, мефурӯшем. Падарат ай дунё гузашт, додарат мошина гирифт, ту чӣ гирифтӣ? Ҳичи нагирифтӣ. Ҳамин хона якта хона барои ту мондагиай, мефурӯшӣ, гуфтум, мефурӯшем. Тамом, гап тамом. Ма ай падарам чӣ гирифтам баъди гузаштанаш? Ма падар ма ҳеҷ вақт барои бойгариш, барои дороиш, барои хонаву дараш, барои зару зевараш, барои мошинаш намехостам. Ма падарма барои дуош мехостам. Ма падарма барои соябони сармон биданаш мехостам. Фаҳмидӣ? Гӯш кун, мардак, падар чӣ кард да? Барои ту чӣ кард? Ти падар, падар, падар мегӣ. Ранги падар як хел одам хонаи ба ҳашамат харидад ё ки мошини қиматбаҳот харидад? Чӣ харидад? Як хонаи кулбаи майда ҳакат харидагия, як мошинет харидагия, ки ма ба маршрутка мераваму ба мошини ту ягон ҷо намеравам. Изо мекашам, медони, изо мекашам. Гӯш ки, зана, гапота дониста гап за. Ма падар ма ҳеҷ вақт барои дороиш, барои пулу молаш, барои хонаву дараш, барои мошин, барои дигар чизо намехостам. Ма падарма фақат барои як чиз мехостам, фақат барои як дуош, барои соябони сарам буданаш мехостам. Фаҳмидӣ, занак? Ҳамирам, алҳамдулилло, ҳазорон бор шукронаи Парвардигор, ки ма дуои падарма 100% гирифтам. Дуюм ин ки падарам тӯи моро барпо кард, моро якҷо кард, моро хушбахт кард. Камам бошад, соҳиби як кулбаи хидмон кард, соҳиби як мошинам кард. Ман ҳазор бор шукрона мекунам. Мегӯӣ, ки падара чӣ кор кард? Падара медонӣ, охирон орзуи падарам амалӣ нашид. Ман сахт ғамгин шидам, не ки бо аз як ҷиҳати дигар бошам хурсанд шидам. Ту худат нағз медонӣ, ки падарам орзу дошт, ки хонаи худоро сафар кунад, хонаи худо бирава. Не ки дар ёдат боша, 3-4 моҳ пеш падарат вақте ки бемор шид, ҷарроҳиш карданӣ буданд, падарам ҳамон маблағеро, ки барои ба хонаи худо рафтан ҷамъ кардагӣ буд, ҳамонро дар ҷарроҳии падарат сарф кард. Ман ин гапҳоро нагуфтам ба хотире ки ту оилаи маи, ту зани маи, нороҳат нашавӣ, хиҷолат нашавӣ. Мефаҳмӣ, занак? Як чизат мегум, а ай хотират наброр. Бо диққат гӯш ки, занак, бо диққат. Ман агар лозим шавад, хонаву дар ман мефурӯшам, мошин ман мефурӯшам, ҳатто либоси танама дар кор шава мефурӯшам, лекин дар ягон ҳолат хонаву дарера, ки ҳар як дараш, ҳар як девораш, ҳар як хишташ бӯи падар мекунад, ман ҳеҷ вақт намефурӯшам, намефурӯшам. Раҷабалӣ Ибронӣ. Беҳад иди хуба, иди сери пуре, ки вак роҳат. Ида зебш гиҷо қишлоқ доз дар шаҳр будаку, ягон кас нест, ҳама хамидагӣ дар қишлоқ. Кӯдак чудака дидӣ, и хурсандира бинӣ. Не, иди баъд хчам ҳавошам хушрӯ, серу пур, як хурсандӣ. Масалан, ман ҳамин кӯдакҳоро дидим, бисёртар ҳамин кӯдакҳоро хурсанд шидим. Ман ҳамин як фикр дарафтам: ҳамин Шамси пулдор, ки дар таи пош Лексус мегардад, хелди дардага карда мегардад, ҳамин кӯдакҳоро чӣ дода бошад? Ман фикр мекунам, ки баъдан пул додагия. Бо аму Шамс, Шамса намешносӣ. Не, звачкое, ки коробкаш 12 сомона, ай ҳамин додистай кӯдакҳоро. Ма худат созем ки ба ҳамиқа кам доштанун бо як ба филм чанд калка тухм оварда будем дидем. Насиб куна оз мо ай гудако мепурсем. Э гудако, ҷияно. Ҷа биён ҳама. Бидавем, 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 бидавем. Имрӯз хеле ки идод беҳтарин гузашт охе? Ана ака гӯш кунед мара. Хонаи акаи Шамса мешиносед, на? Лекин рост шаб бигем. Фақат рост бигем, дурӯғ нагем. Дар хонаи акаи Шамс чӣ тон додан инҷа? Хеле арзон. Простой ту додам. Бародар, бародар. Тамом ози бестен ҷиянои ман. Ози бестен. Акаи зур. Рафтем ма як кор дорам. Чикор мекунем? Рафтем хонаи акаи Шамс мегем. Эй биё нарем. Биё бирем. Биё бирем. Шомолу. Краскош мепара буд мешава, мошин тозаи гиҷо меша ки нодида. Мегӯ ту қай мошин дорам. Лексус дар ҳамин ҷая меояд. Салом алейкум акаи Шамсҷон. Аба ча алейкум ва салом биё. Биё бачо. Биё бачо, биё. Хуш омадед, хуш омадед. Тинҷа акаҷон, хубе? Салом алейкум. Сӯзе? Хуб, салом, хуб. Тинҷа ака, хубе? Биёем ба хона бирем. Ака рости гап, ака мо омадем ки ҳамин ҷиянчаро як табрик кунем ба муносибати мақсад ҳамин рӯзи ид табриккунӣ омадем ака. Худ қадр қимати худ дар пеши мо бениҳоят баланд аст. Гап нест, зинда бошин, раҳмат. Биёед. Ҷиян ака як файруд ки як табрикш кунем ака. Ҳозир, ҳозир. Мубориз! Мубориз! Шербача оянда ҳамин худованд ана ака ман ҷияна як табрик мекунам. Бача маладис, ҳай маладис. Иншолло ки ранги худ мешава. Муборизҷон, ира бигӣ шоти якаш бихаб, бихаб. Ҳеҷ ҷонша гардем, ҳеҷ ҷонша гардем. Акаи Шамсҷон бовар ки дар дилам намонд. Дар дилам намонд. Гуфтам ҳамин ҷияна як табрик кунем. Зинда бошӣ, раҳмат. Ака, ака дилам дар намонд, гуфтам ҳамин худ бародари ҳамин ҷияна як табрик кунем. Гап нест, раҳмат. Ман ҳамин ҷиянои тура ака худат бача надорӣ, не ки ҳамин ҷиянота бинам, ҳамаша садорар метавонам. Зинда бошӣ, ака, зинда бошӣ. Нест. Ибодат, Нозанин, Шабнам, Сурайё, Малоҳат, биёед инҷа Абдулло, бидав, бидавем, бидавем, бидавем. Хел бимирам ту, бидавем, бидавем. Хандошуна занам, хандошуна занам. Ҳазур, ҳазур. Каси. Бидав, бидав, ака. Ҳамаша тақсим кард. О, наушам ҷияни ман, урам рафте. Бира.